салом бонувони зебо. Ана ин куртае ки ҳозир ман ба шумо навор гирифтаистам барои часпондани остин, ҳамчӣ ки ман остинро мечаспонам ба шумо ҳозир нишон медиҳам. Як навор пеш аз ин ман гирифта будам, аз сабаби резеб будани навор ман онро удалит кардам ва ҳозир асар мефаҳмонам. Барои часпондани остин куртаро ки баъд аз тайёр кардан манам хеле мегузорему ки ҳамаш туғри бошад. Мана бинед як хел хоб аст. манам витичкаи якта витичкаи каротинки дорад. китваш тайёраш аз моҳ 7 ман 8 мондам ва тайёри таги кашаш 28. ман 27 ҳозир бурдам. вақте ки 1 сантиметр га медузем 28 мешад ва ҳам хел мондак онро буридам полукруг. ҳозир ин тарафашро мекашам ва ба шумо нишон медиҳам. ман дар ин тарафаш кашидам, он тарафаш ки бурдагӣ буд, барои ҳамин аз ин тарафаш нишон медиҳам. мана китваш аз мо тайёраш ки 7 аст, ман 8 мондам ва таги кашаш 28. ман инҷоро мана хел кашидам, нигоҳ кунед, омада камакак боз инҷо чуқуртар шуда. ман хел мондам. ҳозир гирдо ба гирди ҳамин чен мекунему. ман хел гирдо ба гирд гирди кашидагитон қатъан хел чен мекунем ки ҳамҷа омада ба 27 тамом шавад. аз болои ҳамин қайчӣ мекунем. манам хел буридам. мана ҳарчӣ ки хат кашида будам ман хел буридам. инам хел медузед, бо инҷа бориктарак мебиёяд. ана остинро пора кардагӣ. акнун лаби остинро қатъ мекунам, инҷоро мечаспонам, обработка карда утюг мекунам ва аз ҳамин ҷо мана ҳозир ман камка қайчи қатъем хел мекунам. манам хел анамиқа ҷо аз ҳамин ҷо сар карда 2 қатор ҷинҷак медавонам. 2 қатор. барои чи қа бисёр ҷинҷак? Барои ки ман ҷинҷакҳоро дар ин ҷо ҳамаша туп намекунам сари китфа, хеле распределят карда посадочка ҳӯй мекунам. барои ҳамин ман хел аз ин ҷо сар мекунам сборкаяё. мана бинед буридам. аз ҳамин ҷа байнашро ҳатман меёбем ва боз духтанашро ман ҳозир ба шумо нишон медиҳам. барои остинам хел медузем закрепка. мана аввел лок мезанем. ки гуфта будем ай ҳамин расечка сборка медавонем. 2 қатор анами лабка қатӣ ба лаби остин бояд биёяд. 2 қатор. ин тарафашро чен мекунем. ҳар тараф туғри медузем. дарун анам хел нигоҳ кунед. мана 2 қатор сборка шуд. акнун аз дарун манам хел аз дарун 2 та риштаи дарунро мекашем. манами 2 та риштаи дарунро ва ҳаминро сборка мекунем. баъде ки сборка кардем манам хел дастро аз даруни китф аз даруни гардан медарорем. манами байнро меқапем. дарзи ин тараф бояд қафо хоб кунаду мана ин дарз ин тараф манам хел. баъд ҳаминро кашида манам хел мебурорем. дарзо бояд якташ ин тарафу ва дигареш ин тараф хоб кунад ва аз ҳамин ҷо 1 сантиметр гирдо ба гирд медузем. манам хел гирдо ба гирд медузем. сборкаро аз пеши вутичка сар намекунему. мана нигоҳ кунед камакак то инстара омадед. боқимондаашро мекушоеду ҳамин расечкаи байнро меёбед ҷое ки шумо расечка мондед. дар мобайни китф туғри карда боқимондаашро манам хел мекушоед. ин тарафаш осонтар. тарафашро боқимондаашро мекашем. ин тарафро медузем.
манам сборка карда. Остин бояд наброяд. Ҳамаш бояд лаб ба лаб биёяд. Инҷа зиёдӣ надора. Остин агар брояд, шумо стараца карда ҷояш ба туғри кунед. мана дидед, манам хел мешад. Сборка надорад. мана аз дарун ранги чимчимак омадагию, аз берун ин маълум нест. Баъд ҳамин ду риштаро бо кашида мебурорем. ду риштае ки сборка давонда будем, ҳаминҳоро мебурорем. Манам хел мешад. Дидед, аз дарун сборка дошт, аз берун маълум нестад. акнун инро плечик часпонда туғри мешавад.